ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз ҳам дар бозори Корбонем нулебои дарвоза сеюм проход меен дукони Апай Шарофат суроғ мекунем. ана имрӯз видеоиш дар бораи материалои чӣ нам доранд ё? Шифон комбахт дастанд. ина марҳамат. хичон гап мезананд дар бораи материалошон. шумо хушвақт тамошо кунед. як лайк монда кадомида ки маъқул мешава баъд барои дастафка дар нами WhatsApp бинависед. марҳамат гап занед. чиан ё? но материалои шифон комбахт. шифон комбахт сифаташон сифати дараҷаи олӣ, сангошон сангои оригинал, материалои беҳтарин, ҳамаи расветка ҳар як кадомаш, ҳар як гулаш ба худаш 5, 6 то 8 расветка дорад. ина расветкаҳошон гулошон ҳар хела мешавад, қариб 8-10 намуд ранга гул. 10 намуд гул ҳастанд. нархошон чанд? ҳар якташ ба худаш 8-7 расветка дорад. нархошон 150 сомон. 150 сомон. И чӣ гуфтед номша як бор дига? Шифон комбахт. Шифон комбахт, 150 сомон. марҳамат. ина каси да маъқулай, сангошам норма задагиан. На. Кадиштигирам ҳаст. ҳамаи намуди ранг ёфта мешавад. Шифон комбахт. ина гулошон. анаш аҷиб даст. аҷиб. боз иҷа и таҳда чӣ доштем бо шумо? инҷада намуд барачо дорем, барачое ки худагӣ. якум сорта напа? ё якум сор сангошонам сангои оригиналай, сангошон хамелеон, нархшон 200 сомон. 200 сомон. нигоҳ кунед ки сангаш чӣ хел бисёр буда. и ҳисоби ки сангаш бисёр задагиай падрияд. нарх ё 200 сомон. ё ҳозир дар ин барачо ман 4 намуд гул задагӣ. 4 намуд? ина ҳозир ин намудшам ҳастад. ина гулое ки ина дием намуди гулаш. ин сеюм намудаш. ина гули валная. инаш валная рахштар партоинда. бутова ростак партоин. нахеб хапинда. шам парто бадшам мепарте. ина чихе ки дидесен гули валная. ира ай пеш дида меша хай мумкин запс да нағз натова неки сангаш ба дараҷои задаги 200 сомон. ина ин намудшам ҳаст. ана и дига маркашай, дига маркай гулай. и гули ранги чиёри ҳам барги чинор бори будаст. аҷоибот неки санги хамелеон ай, ина чихе ки дидесен хамелеон ай ба дараҷаи оли зурай. нархаш 200 сомон. қимат нест, аҷибот. ина марҳамат кунем, кадоме харидор бошад, биёяд. бо арзон мекунем, ягон скидка мекунем, ай канали ҳамин акам биёян, гап зананд, бо арзон карда метавонем. зинда бошен. ҳамаи ранг ҳаст, ҳамаи намудаш ҳаст. марҳамат биёен. зинда бошен. кадоме ки нест дар раҳи дурай, заказ кунанд, ҳам якамда мегиранд, дастафка мекунанд, рӯӣ мекунанд. саломат бошен раиса, саломат бошен. ҳач хеле ки раиса хичон гап задан, бора хичон ки мезанад, качествои санг дам аҳамият метаҳанд. хайҷа оптовия касе ки оптом гирай мия ами дукон худаш айноми канал Libos TV ки гап задем обязательно шумода арзон мекунанд. барои ҳамун дер накунем чиба ки иҷа оптовияй тамом шиданаш мумкинай. шумо коре кунем ки барвақттар омада харид кунем, барвақттар. боқи сарбаланд обод бошен. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунем. худоҳофиз.